тамошобинон, медонам ки аллакай таърифу тавсифи табақаҳои тандурии ошхонаи Шукронаро шумо фаҳмидагед. Ҳозир камакак дар бораи нарху навош маълумот медиҳам. Ориентир чорраҳаи диагностика. Нигоҳ кунед, иҷода ҳам табака доранд, ҳам тандуриҳои фасон доранд. Табакаҳошон аз медонед 40 сомон то 50 сомонаи нархошон. Тандуриёшон бошад, табакаҳои тандуришон бошад 45 сомон то 55 сомонаи калон. Янамуд ба маззаи духтаро марамат заказ кунед, дарав доставкатон мекунанд, доставка доранд. Ина касе ки бо табакаву тандурӣ заказ мекунад, дутта мисол салату кулча пулчашкати ҳамаш обшид 100 сомон мешавад. Лекин ҷудо бигиред, ина чи хеле фаҳмидед, нархоша гуфтам, фаҳмондумтона. Духтаро дарав доставкатон мекунанд. Инчунин дар ошхонаи Шукрона ҳама намуди хӯрокҳои миллӣ ҳастад. Шумо метавонед ки ҷашну маъракаҳоятона дар ин ошхона